nechta shogird o'zim bor? 8 ta. 8 ta shogird bor. Bu klassmi? Ichida klassmi? Masterskoy. Барои 1 метр материал омода кардам чанд чӣ қадар вақт дар кор бошад? аз они шумо мегуфтед ки барои чӣ ҳамин асбобро истифода мебарад мардуми халқи тоҷик? мардум ин асбоби ки аз раҷаи пахтагин аз пахта тайёр мешавад ҳамаш аз пахтаст мо ҳамин аз раҷа ҳаминҷа мебофем бо занои тоҷик духтаронда меомӯзонем бо ҳамин магазинда бо маҳсулоти худумона фурӯшта. Шумо дар ягон чӣ нишон диҳед ки дар ҳамин асбоб тайёр карда шуда бошад? ба даст ҳамин материал ба даст тайёр кардагин шумо? ба даст мо тайёр кардагин. тӯли чанд сол аст ки шумо ба ҳамин касб? мо 4 сол шуд ҳамин касбда. бениҳоят зебо. Ман фикр кардам ки адрас фақат дар фабрика мебурояд. Не, ҳозир дасти. дастаки мана ин духтарча 4 сол шуд меомӯзад. ҳамин край. чӣ ном доред духтарҷон? биби Майрам чӣ омӯхтӣ дар инҷо? ман дар инҷо духтани адрас, қолин, вақча ёд гирифтагӣ? ниҳоят хуб. кане мо бинем чӣ хел медозӣ ту? кане нишон те пота дар куҷо мемонӣ? барои 1 метр материал омода кардам чанд чӣ қадар вақт дар кор бошад? дар ду ҳафта ин духтарак 2 ҳафта кам медозад бароиш ки мактаб мерад. лекин дар як рӯз 5-6 метр 5-6 метр мумкин аст. бениҳоят ин дукони қолинбофӣ он қолин нею майдачам дай мебофем мана ин парчами Тоҷикистона мо ҳаминҷа бофтем. ҳамин духтарак худаш бофта ҳам мебофеда ва ба савдо меад. чанд пул даст аки меҳнати дасти ҳамин духтарак? ако ҳозир намо фурӯшта намост. фарошта намонде наде? фақат ҳамин хел ва оройшта мондаги? лакча медӯзад духтаро ба ёд медиҳад лакча дӯзям. локи ҳам ҳаминҷа духта мешавад? локи ҳама чӣ ҳунарҳои ҳамин халқи миллии тоҷик худомон ҳаминҷа ҳам меомӯзонем ҳам фурӯшта мекунем. ташаккури зиёд, раҳмат барои маълумотатон. барори кор ба шумо. саломат бошед. саломат бош. бародарони азиз, дар ҳақиқат ин қадар асбобҳои зиёдро мо дар ягон ҷой на Тоҷикистон на дар дигар давлатҳо дида будем. дар ин ҷо бениҳоят зиёд аст ва худи ин бародар имрӯз нишон медиҳад ки чӣ хел дар инҳо кор карда мешавад. сиз тоҷикча биласизми ака? Nimaga? Siz aytingki, nima qilasiz? Nima qilishim kerak? Ustamanman. Aha, siz usta. Aha. Shogird bormi? Nechta shogird o'zim bor? 8 ta. 8 ta shogird bor. Bu klassmi? Ichida klassmi? Masterskoy? Beqa klass, ha? Ustaxonada. Ustaxona. Qanaqa qilasiz? Birinchi pol qo'yasizmi? Birinchi ru? Pedal ezadi. Aha, pedal o'ziki. Mokka bu yoqqa o'tadi. Aha. Mokka bu yoqqa o'tadi. Endi bu mokkami? Ha, bu mokka. Mokkani ichida arqoq bor. Ipakdan bo'lgan mana. Ipakni olib o'tadi. Aha. Mana pedal birinchi o'ng oyoq tepkisida ezib bu yoqqa o'tkazasiz, keyin buni tortasiz, press qiladi. Keyin buni qo'yib chap oyoqqa. Yana chap qo'yasiz. Aha. Keyin mokkani press qilasiz. Вообще-то zo'r. 1 soatga necha metr qilasiz? 1 soatga necha metr bo'ladi? 1 metrdan oshiq bo'ladi. 1 metrga 1 soat, ha? 45 minut, 50 minut. Ha, shunaqada. Zo'r. Behtarin. Otimiz nima? O'zini otimiz nima? Manimi? Ha, sizniki. Hamidullo.
ҳамидулло устод бухорога устод беҳтарин устод ман ҳар чӣ хеле ки ба шумо гуфтам марғулоне беҳтарин чӣ хеле ки ба шумо гуфтем бародарони азиз ин бародармон дар инҷо устоди ҳунар ҳастанд устоди ҳунар хеле гуфтанд дар 1 соат дар 45-50 дақиқа 1 метр адрас тайёр мекунам буни гӯли нима қиласиз шунақа bo'ladi краска qilasizmi buni boshqa masterlar bor oq ipak bo'ladi dizayner chizadi keyin oq joylarini iskojda bayg'laydi bu yerlarni ham bag'laydi bularni ham sariq rangga soladi sariq rangdan keyin olib bu yerda sariq rangni tushgan joyida ham bag'laydi ko'kka soladi uni ham rangga soladi undan olib ko'kni ham bag'laydi qizilga soladi hamma joyini bog'lab keyin qoraga soladi keyin hammasini yechib tashlaydi shu holat chiqadi behtarin o'zi chiroyli вообще tatago master class qaysi televideniya qaysi televideniya buni o'zi Ekaterinburg Samboy TV Ekaterinburg buni YouTube'lar borku umumiy jahoniy hammasi ko'radi hamma sharga Amerika Italiya Fransiya Tojikiston O'zbekiston Qirg'iziston hammasiga ko'radigan bu вообще крутой kanal Dushanbeda Ekaterinburgga ishlarim Ekaterinburg Rossiyada o'zi bizdaniki вообще yaxshi kanal o'zini vizitkalarni beramiz ko'rasizda bo'pti hozir men tamom qilamiz بهترین برادران عزیز در اینجا یک چند نمود آدرس رو با طرزی که شما دیدید در اینجا تیار کرده می شود استاد هنر این کس است سلام علیکم بخورای شریف ده با شما نشان دادیم اینجا صنف است و هر آن چیزی که در محصول ده Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот колокольчик, классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми вот этот колокольчик.